салом дӯстон, ғалабаи таърихиро ба ҳамаи тоҷикони рӯи дунё муборакбод мегӯям. Дастаи миллии Тоҷикистон дар аввалин иштирок дар чемпионати Осиё ба марҳилаи плей-офф баромад. Ғолибонро қазоват намекунанд. Ман медонам ин гап ҳақиқат дорад, вале мехоҳам чанд ҳолатеро бигӯям ки ба фоидаи кор бошанд. Чун мо акнун ба плей-офф баромадем, дигар дастаи заиф он ҷо нестанд. Лубнонро дигар дар хобамон мебинем. Тӯбро хуб контрол кардем, вале лаҳзаҳои голзанӣ дар қисми аввал дида нашуданд. Ҳатто имкониятҳои Лубнон ба фарқ аз мо бештар буданд. Аз ҷиҳати омор ҳам Лубнон беҳтар буд. 3 зарбаи мустақим бар зидди 2 зарбаи рости мо. Голе ки дар оғози нимаи дуввум сар додем, натиҷаи ҳамоҳанг набудани бозингарони хатти дифои мо бошад. Хотиратон бошад, дар бозии гузашта ман аллакай ин чизро гуфтам ки бозингарони хатти дифои мо дар алоҳидагӣ хубанд, аммо бозии якҷоя беҳбудиро талаб мекунад. Маунчер мавқеашро аз даст дод. Ваҳдат барои наҷоти ӯ рафт ва ҷои худро холӣ монд. Аз мавқеи Ҳанонов бозингари лубнонӣ зарба заду ба задани гол мушарраф гардид. Аз эҳсосоти зиёд ман ҳамаро аллакай гуфтам, вале биёед аввал шумо лайки қиматбои худро гузоред, баъдан мо идома медиҳем. Дӯстон, тамошои бозиҳои футболиро бо сарпарасти видеои мо ширкати Якис бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Дар ин рақобати ҳалкунанда корти сурх бозиро куллан дигар кард. Бозингарони рақиб дар майдон 10 нафара монданд, вале мо имкониятҳои худро истифода набурдем ва имкониятҳоам хеле кам буданд. Як камбудии дигаре ки ман мехоҳам ишора кунам, ин аз даст додани назорати бозӣ ва идораи он мебошад. Мо як нафар бисёрем, бояд куллан ба таври дигар бозӣ кунем. Голи якумамон пурра маҳорати инфиродии Парвизҷон Умарбоев буд. Ӯ зарборо хеле зебо зад. Голи дуввум натиҷаи заҳмати бачаҳо буд. Воқеан ҳам аҳсан. Нуриддин Ҳамроқулов ҳамаи моро хушбахт карду номи худро дар таърих сабт намуд. Шояд ин лаҳзаи тиллоӣ дар карьераи Нуриддин бошад, аммо бинед ки пас аз 2 гол мо пешсаф будем. Бояд бозиро тавре идора мекардем ки ҳеҷ Лубнон умуман тӯбро намедид. Акнун барои пешрафти кор бояд сари ҳамин масъала ҳам андешида шавад. Футболи мо рушд мекунад ва мо бояд омода бошем то бозиҳое ки ба нафъи мо ҷараён доранд онҳоро идора кунем ва ором созем. Имрӯз дар бозӣ ин чизро надидем. Бале, бачаҳо ҳама эҳсосотӣ буданд. Шумо метавонед гӯе ки ба истилоҳ мандраж шуданд. Ин гапи шумо метавонад ҷо дошта бошад. Эҳсос мешуд ки пои бозингарони мо меларзад. Ҳатто Рустам Ятимов ҳам дар мавқеи худ бовариро аз даст дода чанд дафъа шитобкорӣ кард. Хушбахтона лубнониҳо имкониятҳои худро истифода набурданд ва ҳамин тавр мо ба даври плей-офф баромадем. Муборак бори дигар ба ҳамаи мо шумо. Хулоса, ҳамин ки бачаҳо вазифаи дарпешбударо иҷро карданд, ба ҳидоятҳои пешвои миллат гӯш доданд, фикри тамоми тоҷиконро карда муваффақ шуданд. Аҳсан. Бавария ба ман бисёр монанд аст. Ман ҳам ҳангоми дар мағоза будам ба мисли Бавария амал карда ҳамаро тамошо мекунаму ҳеҷ чиз намехарам. Ба дастаи олмонӣ дифоъгар, нимҳимоятгар, вингер лозим аст, вале ин даста то ҳамин дам танҳо Эрик Дайерро гирифтааст. Айни замон мюнхениҳо аз паси ҷалб кардани як бозингари дигари англис мебошанд. Ин футболбози дастаи Ньюкасл Киран Триппе мебошад. Бозингари англис капитани Ньюкасл буда бозиҳои сатҳи хубро нишон медиҳад. Триппе пас аз Атлетико боз ҳам қувваи нав гирифта дар Ньюкасл чеҳраи асосӣ шуд. Дар канори рости хатти дифоъ муҳимтар аз ӯ дар Ньюкасл нест. Бавария гуфтушунидҳоро аллакай оғоз кардааст. Гуфта мешавад ки дар ин масъала корҳо мепазанд ва бозингари англис ҳатман футболбози Бавария мешавад. Бояд то охири ин моҳ Триппе расман ба Бавария гузарад. Тибқи хабарҳо, Бавария бо Триппе аллакай масъалаи гузариши ӯро маслиҳат кардааст. Агар гуфтушуниди дастҳо хуб ҷараён гирад, пас гузариши дифоъгари англис ба Бавария наздик аст. Криштиану Роналдо ҳамаи ҷоизаҳои инфиродиро ба замин зад. Ба пиндошти ӯ ин ҷоизаҳо ягон қурбе дигар надоранд. Онҳоро ба ҳар касе аз пешомада медиҳанд. Ман дигар ба ҷоизаҳои туби тилло ва зебес бовар надорам. Ин гапам ба маънои он нест ки Месси, Холланд ва Мбаппе арзандаи гирифтани ҷоизаҳо набуданд, ё ин ки ман чунин суханҳоро на ба хотири он гуфтам ки ҷоизаи Global Scoreро ба даст овардам. мағзи масъала ҳамин ки ададҳо ва оморҳо ҳастанд, онҳо дурӯғ намегӯянд. Ин ҷоизаро аз ман ҳеҷ кас
гирифта наметавонад, чунки омурҳо маро то ба ин рӯз оварданд. Агар шумо назар кунед ки бо Манчестер Юнайтед ва Португалия чӣ рух дод, дарк мекунед ки гуноҳи ман ягон чӣ набуд. Ҳақиқати ҳол ин аст ки ман бо Ал-Наср рӯзҳои беҳтарин гузаронидам ва 54 гол задам. метавонад аз ин гуфтаҳои Роналдо ба чанд хулоса омад, аммо як гап ҳамин ки Роналдо фикр мекунад ки мо гапҳои пештараи ӯро фаромӯш кардем. Мисол гапи Роналдо соли 2015. Вақте ки Месси соли 2015 туби тиллоро гирифт, Роналдо гуфт ки туби тилло не, кафши тилло ҷоизаи асосӣ аст, чунки инҷо на ягон футболбоз, на ягон журналист овоз намедиҳад, танҳо омурҳо. Вақте ки Месси аз ҳама бештар кафши тиллоро гирифт, Роналдо боз ба тарафи дигар гашта мегӯяд ки ин ҷоизаҳо ягон маъно надоранд. Ба фикрам ин ҷоизаҳоро дигар ба Роналдо надодам ва бовариаш ба онҳо канд. Ман ҳамзамоне аз пушти як духтар хеле медавидам. Вақте ки маро нигоҳ накард, бовариам канд. Ҳама ин майлашу гапи дигар дар бораи Роналдо он ки ӯ метавонад дар бозӣ бар зидди Интер Майами иштирок накунад. Тибқи хабарҳо, Роналдо осеб бардоштааст ва барои тавобати ӯ 2 ҳафта лозим мешавад. Бозӣ бошад 1 феврал дар назар аст. То он вақт мо боз чанд хабари дигари дуруғ ростро дар ин бора хоҳем шунид. ба ҳамин тамом воридам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.